I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. You call me a god. You call me a god. You call me a god. Ассалому алейкум баъзаро, шумо қарор доред дар канали Барори Кор. ҳаматон дазор омад калом барои дастгиритон, барои комментариҳо ва барои гапҳои хубтон. Бачаҳко, мо имрӯз тасмим гирифтем ки бирем акаи Усмона встречаться кунем. Ин видео мо барои сабабе ки бачаҳко просто мо чӣ хел Москва мерем, чӣ хел квартира мегирем ва чанд соат да мерем ва чӣ кор мекунем дар раҳ. Ҳамина гуфтем просто видео кунем ва дар YouTube канали Барори Кор ва партоем. Барои ҳамин бачаҳко худон медонин, одамое ки намедона просто комментария ва лайк ва суханҳои хуб. Мо далши мерем акам. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no. ин стоянка бачаҳко стоянкаи ҷои дамгирӣ. На самом деле ки может быть бисёритон будонен, ма дар Мардак барои чӣ махлуқ шид ки инҷа диден, инҷа метавонӣ ки вақте ки гудакит қатӣ агар биёӣ, гудакит қатӣ агар биёӣ, ягон памперс алиш кардан гудаки майда чӣ хеле адади мошин ва ягон памперс алиш кардан, ягон ҷои дасту поташтан, туалет, аки баня маня надора, бассейн масину, лекин ҷои таварат карда мешава. И сами главни Мардак бари аввал буд, и халиш набуд. Ма чанд бумандагим, и халиш набуд, да углакош буд. Лекин мози условияша зури бад кадай. М11 меган? Бале, ба фикрам М11. Марҳамат кил. На самом деле ёк. Медрой иҷа барои ки действительно барои хай ина барои гудак я мехамонӣ аҷа қоғаз мегирӣ партои памперси гудаки майдата алиш мекунӣ. Иҷае ки чӣ хеле рӯзи шумо дестед ё барои инвалидоан, барои инвалидо, барои шиштан дасту вайша шиштан. Бовар ки деюмнаи бад. Ана иҷаш, например, иҷаш марҳамат туалет мекунӣ, ма реклама кардистам ози. Ина барои ҷои туалет ди. Ма ин о медава. О гарм, о хунук, о гарм, о хунук пол мебиё. Иҷа надошта ина. О гарм, о хунук. Биги дастута бушу шампун сарта обози ки дастута зоки биза бира, ама бесплатно ай бачако. Хеси биёи. Уҷа хай меҷахи ки кнопка ҷахи вақте ки писанд омад, вақте ки махлул омад, кнопкара меҷахи типа ваёда вай мераванд. Иша ҳама хеле гамяй. Аки иҷа и туалетиш ҷои занонаву мардонаву ҳане иҷа ҷои занона буду, инвалидҳо буду барои гудакҳои майда. А уҷа ҷои мардонаи ҳама хеле. Ранги ҳамия ягон чи извини намеша. Барои ҳамин бачаҳко мада махлуқ шид. Кам мо сёнка мекунем, аки мегӯем ку бекорем, пока то Москва мерем, сёнка мекунем, может быть ягон кас заинтересный. Бале? Бале. To give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I gotta. Саатои 6 бор омадем ай Питер. Озе время 6:55. 6:55. Хай бигем ки 5 такам 1 соат озе вай омадем, дар раҳ омадем. Ҳай мо ягон ҷо ҳадам нестем. Мо сёнка барои сабаби ки ки ягон кас вдруг ба платин дорога мебиё. Ҳам хали условиё ҳастай. ҷои дамгирӣ, ҷои шиштан, ҷои хайхтон диден таҳорат кардан, дасту потно шуштан ҳастай. Барои ҳамин сабаб мо ягон ҷо ҳада нестем,
ба ҳазур скоро шумо мешавам иншалло. мо ягон ҷо ҳада нестем, кам хисёнка мекунем ки шумо да бачаҳо хай интерес нашавад. Fake, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them хай бачаҳо чӣ хеле ки дидем уже заправка кардӣ? мо накардем. мо дар заправкаем. заодно как раз уже намози шом шуд. шом мекушоем, гап хабар мекунем, я заправка мекунем. бо дальше мо майда када мерем. неки мо ози полбак доштум. где-то ягон 40 та дига мезанем сида бак. хай рафтем. Ё бисмиллаҳ. out here moving rocks. We out here moving boulders. Now we ain't getting posterized. овзё меравам. короче ҷай хеле ки одамо ҳастанд ки яхешон мегрезанд мераванд мардарбарӣ. яхе одамо ҳастанд ки мегрезанд мераванд. аввал дар он су. Здравствуйте. По карту. 1350 сум. 1350 сум. Одамое ҳастанд ки яхешон мегрезанд мераванд. хеле як махд намехебуд мавал. гапа росташ. гапайни хумачако гапа ягон каса накем нагин. Ана ба падар налатон инҷа дар падаршон налат унҷа да мешсан. Мезгари хоп мехапанад. ҳами 1350 сум додем даҷаш. ҳамхали 1350 сум 10 та 12 та ҳамхали метики ба саат. Уна эсдаган. Уна диди? Диди? Не диди эсдаган. ина марҳамат. Уҷа ту мезгари пинг мекуна ҳама ина қабдагай. Хо, тамом. Бара не акма дига баҳс кардам ку аввал вақти ҷавонида корро мекардам. бара ҳамин ина да уҷа 10000 додем, даҷа 1350 сум. ҳайла 3350 сум шуд. хай зато сох саломат барои созу бай омадем. ба бачаҳо нафарое ки напме агар напме ай Москва Питер мебинем, ба Питер Москва мебинем, шумо смело метавонед ки хай чӣ хеле агар ягон шинос надошта бошед. аки худоя шукр мо дорем ахима шинос. ман метавонам вообще. метавонам. ман худоя шукр мо шинос дорем. дар инҷа чи дар Москва чанд та ҳамсинфҳое бо чанд та шиносҳое. чем ваёро отвлекат кардан бародаро, чем ваёро хеле диёр кардан штобе ки бирем дар қайтон хорем. метавонем ки просто шумо ами авито квартира ами студични квартира снимат кунед. на як каса ғам метӣ, на як каса хайке занг мезанед чӣ хеле меги ки дамҷа ҳаста ки бирам хорам. я немега ба уже нардарбарӣ дилат камакак нито мешавад. хаба камакак хафа мешӣ. ва хафа шудан дар кор нест. барои чӣ ки мумкин ӯ одам қати чанд кас дига хоҳай ва ё протифай. барои ҳамин авито ина мо дар вай бидем, дар Питер бидем. мо фаҳмидем ки мо бояд например пага бирем, мо уже брон кардем. через авито омадам, навистимшон, так, гуфтан хорошо. пла партофтум, оз мерам клитора мегирам, медорам ба ҳазур кор бормона буд мекунем ва сиёнкорона тамом мекунем. ба ҳазур мезанем мерем, бо клитора метем мезанем мерем. ва филм кирам квартира 3000 буд як суткаш. аку ман дар силкаш ҳарё кардам, дидам вроде гуфтум бад нест. Впереди платная дорога. мо мебинем хай чӣ гап меша. хай клитора мегирем, бо квартирара ҳатман бо нишон метиҳем. чӣ гуфтӣ? чанд қап пас мерасӣ? 44 минут пас. дар ҳамун ҷои дар кори дар ҳамун ҷои квартира. барои ҳамин бародаро хай ждите нас на YouTube канал Барори Кор.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Ассалому алейкум бародаро, нафарои ки дар Москва қарор дорин ва водительскую дастоварӣ дорем ва шумо метавонед ки ним хали мошиное ки дар рӯи экран бомондагӣ айҳудашон мебуроед. Агар ки шумо бихоҳед ки водителӣ кор кунед дар хали мошино, ҳатман ин номерои телефонда занг бизанед, ҳамин бародарда дасткаладош водител дар кора ва ту права надорӣ мехоҳӣ ки кор кунӣ. Шумо дар бародар кор ҳастай, иним акада бинависен номерошон да WhatsApp шон ба занг бизанем, ҳамин акада бо гурӯчкам дар кора дасткаладош. Ва ҳама мо медонем ки дар Россия бе трудовой договор кор карда намешавад. Ҳамин ака трудовой договортон мекунанд ки дар ҳамунҷа шумо действительно кор кардастед. Ва ҳеч дигаратон мегӯм, қатъи ҳамин ака вақти чақчақи шурӯъ кунед ку абедпулитонам тоғрӣ мекунад. И ака бисёри бад шердила ранги мо. Барои бародаро, ҳаматон медонед ки ман ҳар каса тавсия наметавонам. Ман кадом яке тавсия кунам, ҳама одам дастойне. Мир вашему дому, бахабул вас в гостях. Let's go. Хайна бачако, уже мы омадем, раздем, саатам 1 шид. Ба ҳазир омадем, уже на чойхона дароз медурем, мехрему. Ва мерем хай хонара сёнка мекунему ва тамом. Ҳай нафароида ки бачако билет дар коран, шумо метавонед ки ними номерои болои экран будагида занг бизанед ва айва касе барори кор ҳама вақт дар хизмати мо шумо. Ва танҳо шумо метавонед ки не только билет бигиред ягон, например, Тоҷикистон ва ягон ҷои дига биред, ва шумо метавонед ки билет бигиред граница биред биёед. Агар ки бо мегумтон ки агар шумо пешакӣ занг бизанед, пешакӣ занг бизанед, 1 ҳафта пешакӣ билеттон ганда арзон мешавад. Нашод граница. Ҳамин номеро дар занг биза, билетотонро бигиред, парем биред. Акум мо мерем хӯрданӣ. I just wanna be iconic, sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Хайна бачако, мо уже омадем ба ҷои истиқомат мо. Ки либосомона, ё бисмиллаҳ. Ту баи қалки оператори ба ҳам хеле даст холӣ мери. Сеим парад мегуфтам. Ё ча силка дуро мекунам? Да силка ҳамаш нависагар. Например, чандум парадниги ҷой чихали ҳамаш нависагар. На чи ҳамиҷа буда? Ай. На чи ҷанаб да? Ҷанаб да? Ҳа, 4-ти парадник, 3-ти парадник. Ха, 4-ти парадник. Ида чанд май? Ида шнависаги несай ку? 4-ти парадник, 3 этаж. Кани. Вот 4-ти парадник дар кора. Ина ҳаме меги. Ё бисмиллаҳ. Бо катаи кадом ки дар пеши парадник ҷой уфт. Ҳайна бачако. 4-ти парадник, 3 этаж. Силка даро мекунанд, дар силка ҳамаш нависагай. Коди Wi-Fi, Wi-Fi, домофон, памофон, клиптой домофон. Клиптой ҷон. Вай, пешо путно якуни канка. Марҳама. Видро.
Домой нову видишь кына. И паданала додам да. Сейм паради. Сейм это. Хайним халим. Ой, мы дурим куха хона небни. Сам главный. Хона боша хорим. Киса мисал хеса рафтан ака айдим кор бо. چی گفتی؟ یک خوده من؟ خدا شکر $350 یکم کارتی دار واه اینجا کجا بود؟ کاش خونه اینا یکیم کو حیوان داشته دعوای دیگه بود بله تا بیارلینی دیگه بود پالتینسا داشته تلویزر داشته این ویدئوی پشت بده خیلی که چه خون میری خیلی بچه کو این همون بجای خوابگاه من آمدیم 1000 آمد کلام کدوم کامنتر نویس 1000 آمد کلام کدوم گفت خوب نویسین Дальше видео чим میشه؟ داشت ویدیو تمام بعدی مسکو چی بومدی؟ ماسکو پیش اکه عثمان دальше видео دارم خداش ویدیو ده هو حتما میبینین اکه عثمان که ما میریم چه خفستر چشم میکنیم هر کجا فستر چشم میکنیم چیکار میکنیم اکه عثمان رو میکنیم پگه حتما اینجا علیش کار نکن I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. They call me a god.